салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Хакер ПК ва бо шумо ҳастам ман Дилҷӯи Хатлон. Видеои имрӯзаи мо дар бораи иваз намудани аблошка аз видео, яъне ки дар YouTube чӣ гуна аблошкаро аз видео иваз мекунем. вақте ки дар YouTube ворид мешем, чунон мебинед бародаро, ан ҳамихе аблошка ҳастай чӣ гуна ҳаминҳоро иваз мекунанд. барои ин ба мо дар кор мешавад программаи Tворческий студио. дар Tворческий студио ворид мешем. баъдам бародарони азиз, чунон мебинед видеоҳо ҳастанд. мисол мегирем ҳамин видеои аввали мара ворид мешем. чуноне ки аз боло мебинед нишонаи қалам аст, дар ҳамон зер мекунем ва дар ин ҷо чунон мебинед изменид значок, як бор зер мекунем ва аз ҳамин ҷо метавонем ки аз дилхоҳ ҷои видео монем аблошка ё ин ки изменид ҳастай, дар ан ҳамин ворид мешем. хуб, мисол аблошкара вақте ки ба дабави текст месозем ё ин ки ба фотошоп, ҳамонро ёфта интихоб мекунем ва баъдан мисол интихоб мекунем ҳамон аблошкамона. хуб, ма якша интихоб мекунем ина. хуб, вақте ки амира интихоб кардем бародаро, аз боло вибрат ҳастай зер мекунем ва боз инҷо сохранид ҳаст. вақте ки як бор зер мекунем, ба таври автоматӣ аблошкаи мо иваз мешавад.